Дӯстони азиз, очам ози кремоша истифода бурд. Ман гуфтам, шумо да камтар тавсия будам. Ина, дӯстони азиз, якумаш инам хали массажёр для лица, роллер. Инам хали камтар рура подтягивать мекуна, рура ёш мекуна, хушрӯ мекуна, морщинора нест мекуна, да. Ҳар рӯз очам мекуна ами массажёра, как будто рура подтягивать мекуна, морщинора нест мекуна. Хали мебарен, усу, тамом, морщино нест мешаванд. Бисёр нағзай. Даже ёшо да намешава, занҳои калонсол да намешава, ами массажёр бисёр нағзай, да, рура подтягивать мекуна, морщинора нест мекуна. Хали массажер все равно бояд фақат боша. И кровь циркулирует потом хорошо в организме дару. Ина баъд бо ина хали крема истифода мебарам. Крем лифтинг эффект дора. Ами кремни морщинора нест мекуна, стягивает морщины, рура увлажнять мекуна, цвети рура хушрӯ мекуна, рура подтягивает мекуна, морщинора нест мекуна, дӯстони азиз. Дар як ҳафта рура уже ёш мекуна, ҷавон мекуна, хушрӯ мекуна. И ҳаста ночной кремаш и дневной кремаш. Ҳози дар дасти ман ночной кремша. Бо дневнойша низ заказ кунед, кати ночнойш эффектуш бо ду баробар созтар мешавад. Ина хеле хушрӯ мешавад, да, эффекташ. Барои мин марҳамат, инами крема бисёр заказ мекунанд, марҳамат, шумо не заказ кунед. Бо инам хеле патчи ҳастай. Например, очам хоша намегира, кам хоб мекуна, саҳар мехеза, камтар руш варамай, таги чашмаш варамай, сиёи таги чашма ами мегира, варами таги чашма мегира, мелкий морщинара нест мекуна, взгляда хушрӯ мекуна, ҷавон мекуна, свежий мекуна взгляда. Ина 60 дона дора, як моҳ мебара, дутаи мекунед. Таги як чашмда, таги дуюм чашмда. Инам хеле. Ина вот так и вот так. Баъд 15-20 минут вместе мегирен, уже рутон хушрӯ мешавад, гидрогелевые патчи. Инам хеле, дӯстони азиз, бисёр продукция нағзе, ҳамаш аз Фаберлик, ҳамаш сертификати ҳалол дорад, ҳамаш рутона хушрӯ, ҷавон мекуна, и барои здоровьяра нағзе, и барои видтона нағзе, ҷавон мекуна шуморо, ёш мекуна, да, увлажнять мекуна рутона, хушрӯ мекуна. И даже ами роллер тоже очень полезный, да, барои рутона. И еще кровь разгоняет, лимфодренажный массаж мекуна. Инам хеле, дӯстони азиз, барои заказ кардан метавонед дар рақамомон дар ватсапмон бинависед. Марҳамат, сразу нархша намегем ози, барои ки нархҳо пасту баланд мешаванд. Барои ами лучше бинависед, мо шумода дар личка нарха мегем. Ҳама чиз дар Фаберлик ҳастай. Уходовые чизо, косметика, духиҳои бисёр хушбӯ ҳастай, витамины, БАДы, барои здоровье ҳама чиз ҳастай. Марҳамат, метавонед заказ кунед, доставка любой тамоми ҷои Россия, Тоҷикистон ҳастай. Бо агар шумо заказ карданӣ бошед ба скидкои калон, ба скидкои наз, марҳамат, метавонед регистрация шавед дар Фаберлик. Агар шумо регистрация мешавед, автоматически 20-26% скидко шумода мешавад. Як магазини калон дар таги дастон мешавад. Инам хеле, барои ҳамин марҳамат, метавонед регистрация шавед. Агар регистрация шиданӣ набошед, метавонед просто заказ кунед аз мо, шумода бо гарантированный подарок мерава кати чизои заказ карданӣ. Барои ҳамин марҳамат, дӯстони азиз, заказ кунед, дар рақамомон бинависед дар WhatsApp, мо шумода полностью подробно нархша мегӯем, подробно мефаҳмонем. Бо агар регистрация карданӣ бошед, подробно мефаҳмонем ҳамаро шумода. Марҳамат, дӯстони азиз, канали мода обуна шавед, лайк бимонед, комментарий наз.